Салом дӯстони азиз, мо мехоҳем имрӯз бо шумо камакак ҳамин хел фасли баҳорро дар газ ёд ки дар таги алоф кунӣ хушрӯ меоя манту барои ҳамун манту кадагӣ набудам. Анами хел хостам имрӯз мантура каданша нишон битум ва камтарак ба шумо анами хел маълумот битум. дар киҷо калон шидам, чӣ хел хонамон куҷода, янами хел 4 зӯлаи калон гирифтаи хоҳарам 3 таша кадем, тамом 1 таш мондам.
чоркунҷа намихел реза мекунем квадрат, тақсим мекунем намихел.